Ассалому алейкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дӯстон, аллакай имшаб, яъне шаби 20 ба 21 сентябр дар Амрико дар майдони UFC Apex турнири Dana White Contender Series баргузор мегардад, ки дар он варзигари ҷавон ва бебохти тоҷик Нурулло Алиев баромад мекунад ва кӯшиш мекунад ки ғалаба ба даст оварда соҳиби шартнома бо UFC шавад. Дар ин навор мо ба шумо маълумоти пурра медиҳем ки дар куҷо ва соати чанд шумо пахши мустақими ин турнирро тамошо карда метонед. барои пешравии канали мо лайкро зер карда 3-4 калима комментария нависен. мо боша наворро оғоз мекунем. дӯстон, агар шумо аз кам будани риш ва рехтани мӯи сар танқисӣ кашен, пас мо ба шумо ширкати шифофарморо тавсия медиҳем. дар ин ширкат ҳамчунин доруҳо барои хароб ва фарбеҳшавӣ, барои хунукзадагӣ, равғани сиёҳдона ки ба ҳамаи дардҳо давом мебахшанд ва дигар доруҳои гиёҳӣ. ва аз ҳама муҳим он аст ки доруҳои ин ширкат гиёҳӣ ва оригиналанд. хиди ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг занен ва ҳатман аз номи канали паҳлавон гап занен. ҳамин гуна шумо ҳам моро дастгирӣ мекунед ва ҳам доруҳои даркории худро дастрас мекунед. инак дӯстон, чӣ хеле ки дар боло қайд кардем, шаби 20 ба 21 сентябр дар майдони UFC Apex турнири Dana White Contender Series баргузор мегардад, ки дар он варзигари тоҷик Нурулло Алиев бо рекорди 6-0 дар қафас бо варзигари амрикои Ҷош Уик бо рекорди 12-5 вомехӯрад. муҳориба дар вазни сабук мегзарад ва муҳорибаи сераунда хоҳад шуд. шаби гузашта ҳар дуи варзигаро вазни даркориро карда тавонистанд. акнун имшаб ба майдон баромада беҳтарини худро муайян хоҳанд кард ва ғолиби ин муҳориба метавонад ки бо ташкилоти UFC барои 4 муҳориба шартнома бандад. ҳамагӣ дар ин турнир 5 муҳориба мешавад ва муҳорибаи Нурулло Алиев зидди Ҷош Уик дуюм муҳорибаи турнир хоҳад шуд. ва бояд қайд кард ки мутахассисои ESPN дар ин муҳориба Нурулло Алиевро ғолиб мебинанд. турнир аз соати 3:00 ба вақти Москва ва 5:00 ба вақти Душанбе оғоз мегардад. муҳорибаи Нурулло Алиев бошад тақрибан аз соати 3:30 ба вақти Москва ва 5:30 ба вақти Душанбе оғоз мегардад. пахши мустақими ин турнирро танҳо телеканали UFC Pass нишон медиҳад ва бояд гуфт ки телеканали UFC Pass бепул нест. як моҳапули ин канал 399 рубле меистад. 399 рубле меспорем ва тӯли як моҳ шумо метавонед ҳамаи турнирҳои UFC-ро тамошо кунед, ҳамчунин муҳорибаи Нурулло Алиевро. ва боз дӯстон, мо мисли ҳарвақта кӯшиш мекунем ки барои шумо ссилка бепул пайдо кунем. пешакӣ мегӯем ки ваъда намедиҳем, аммо кӯшиш мекунем ва ҳамин ки ссилка бепул пайдо карда тавонем, пас ҳатман дар телеграм канали худ Паҳлавон теҷа пешкаш шумо мекунем. ссилкаи телеграми мо дар описани видео. баъди ба анҷом расидани турнир соати 5:30 ба вақти Москва ва 7:30 ба вақти Душанбе Dana White пресс-конференсия мегзаронад ва мегӯяд ки киҳо соҳиби шартнома бо UFC шуданд. барои ҳамин дар каналҳои мо обуна шавен. мо баъди муҳориба дарҳол абзори муҳорибаро дар YouTube канали худ мегузорем. муҳорибаи пурраро бошад дар телеграм канали худ Паҳлавон теҷа мегузорем ва баъд дар пресс-конференсия чӣ гап мешава мо навор карда дар YouTube мегузорем. барои ҳамин дӯстон ҳатман дар канали мо обуна шуда зангулачаро пахш кунед, то ин ки аз ҳама хабарҳо бохабар бошед. ба Нурулло Алиев бошад танҳо ғалаба орзумандем. Нурулло, мо бо туем ва ба ғалабаи ту боварӣ дорем. дар наворҳои навбатӣ вомехӯрем дӯстон. хонобуду сарбаланд бошед.